давоми боби 34. касе агар бо чӯб сару кор гирифта бошад, ба хубӣ медонад, ки чӯбро тар буридан осонтар аст. аслан буридани кундаи дарахтони беду арча чандон душворӣ надорад. кор ки бо шиддат ҷараён мегирифт, муддати начандон тӯлонӣ бо зарби охирин табар дарахт дар холиҷое биафтод. дарахтбурун пас аз оне ки андак нафас рост карданд, шохчаҳои тани дарахтро зада дар ҷое ҷамъ оварданд. дарозии дарахтон чен карда ёдгор 12 қадам баромад. хабар дод ба ҳамроҳонаш: аммо барои мо 10 қадам кифоя аст. ӯ 10 қадамашро чен карда ба ҳамроҳонаш фармуд, ки он тарафашро бурида партоянд. худ аз ин то он сар дарахтро пай карда рафт. чаро ин корро кардед? пурсиданд ҳозирон. ҳозир ба шумо мефаҳмонам, ҷавоб дод ёдгор. мо аз ин чӯб нова тарошида неем. инро худатон медонед. агар ҳамин тавр бошад, шумо аввал пӯсташро метарошед, баъд ман дарунашро мекобам, яъне нова месозам. дар ин ҷо 2 ҳафта мехобад, то хушк бишавад. дар ин муддат мо корҳои дигарамонро саранҷом медиҳем. баъди хушк шудан чанд кас онро сари китф бардошта назди осёбамон мебарад. бидонед, ки дар байни дарахтон арча аз ҳама тезтар хушк мешавад. кадом фасли соле ки бошад, он дар муддати 2 ҳафта мехушкад. сабабаш чӣ бошад? пурсиданд ҳамроҳонаш. сабабаш ҳамин, ки арча намро зуд ба сӯи худ мекашад, фаҳмондашон ёдгор. ҳамин ки буридедаш, он намро аз худ боз зуд хориҷ месозад. ако ҳамин рӯз метавонед кофтан даруни чӯбро тамом кунед? пурсид Зубайд. то қадри тавонамон имрӯз мекобем, ҷавоб дод ӯсто. агар кор ба пагоҳ монад, тану ҳардумон меоем. бигзор бачаҳо аз пайи кори худ шаванд. баъдан ба ҷавононе ки машғули поргӣ кардани чӯб буданд, гуфт: акнун шумо дам бигиред, камтар ман кор кунам. аз бекорӣ дилгир шудам. худованд ёдгорро гӯё барои кор офарида буд. хастагиашро намедонист, гузаштани вақтро намефаҳмид. чун ба кор армон мешуд, як вақт сарро мебардошт, ки шаб фаро расидааст. худашам барҳо нақл мекард, ки ҳангоми дарахтбурӣ аз расидани торикӣ бехабар монда, дар ҷангалзори балҷувони ватанам хуфтам. баъд наметарсидед? мепурсиданд аз ӯ. худованд бо инсон шарофате ато намудааст, ки дар куҷое одам бошад, ягон ҷонзот ҷуръати худро нишон дода намекунад. бо ҳамин шарофаташ инсон зӯру тавоност. мегӯянд, ки дар ҷангалзори балҷувон сари хосор ҳайвоне ба мисли шеру паланг бисёр аст ку, гуфт яке аз ҳамсуҳбатон. дуруст мегӯянд, бародар додар, ҷавоб дод ӯсто. вале ягон дарранда агар осеб аз худи одам нарасад, кордор намешавад. мегузаранду мераванд. аслан ман аз ҳамҷинсони худ инсонҳо сари тарс дорам. даррандагон дар пеши даррандагии одамизод ҳеҷ будааст. бо чашмонам дида, ба гӯшҳоям шунидам, ки пас аз пахши шӯриши ҳукуматдорон одамонро аз хонаҳошон, ҳатто аз роҳҳо дошта ба гуноҳи шӯришгар лаби дарё сурхоб бурда, дасту пояшонро мебанданд ва гӯсфандвор сар мезананд. ҷасади бесарашонро дар кадом ҷару чуқури ҳаво медиҳанд, ки касе огоҳ намешавад. о босоҳиб, дараконашон намедиҳанд, ки бурда ба хокашон бисупоранд? пурсид Саидмоъмин ном ҷавоне. аҷоиб гапҳо мегӯӣ додар, ба тааҷҷуб омад ёдгор. марде гуфта будааст, ки шолипояро шаб гузашти, ба рӯз медидӣ, чӣ будани он ҷоро медонистӣ. аввалан ку он ҷо соҳиб дараке, ки ҷасорат пайдо карда бигӯяд, ки ин додар, бародар, падар ё хешу ақрабои ман аст. дар он сурат ӯро низ ба баҳонаи хешу пайванди шӯришгар бо азоби алим мекуштанд. онҳо магар мусулмон нестанд? гап дар ин ҷост, ки онҳо ҳама ин разолату кабоҳату ваҳшониятро аз номи шариат ба ҷо меоварданд. мегӯянд, ки шумо осёнед, ки ба муқобили амри ислом баромадед, ба сӯяш теғ кашидед ва сазовори сахттарин ҷазоед.
қабоҳату разолате ки одам ба одам мекунад ягон ҳайвони даранда ба он қодир нест. Ин суханро гуфт ёдгор, рӯяшро ба дигар сӯ гардонид ва оби дидагонашро пок кард. ҷавонмардон медиданд ки ба завқи том нова мекобад, офтоб ба сари кӯҳ расида бошад ҳам парвое надорад ва даст аз кор бар намедорад. Бо вуҷуди ин сухане нагуфтандаш. Офтоб ба пушти кӯҳ падид шуд ва танҳо зардиаш боқӣ монд. охирҳои моҳи ҳуд бошад ҳам ёдгор дар баданаш сардиеро ҳис намуд ва ба ҳамроҳонаш гуфт: ман ку ба кор андармон шуда гузашти вақтро ҳис накардам. о шумо чаро огаҳам накардед? бармегардем ба деҳа, мондагиашро пагоҳ омода мекунем. онҳо сароғоз дар чашмаи наздики ҷангалзор вузӯ гирифта намози асрро хонданд. ба умеди ки кор шуда қариб намозро қазо карда будем. Зубайд дар ҷавоби сухани ёдгор гуфт: мо инҷо бо ихтиёри шумо омадем ака. Дидем ки ба кор сахт дода шудаед, халалдоратон карда нахостем. баъд шавқмандии шуморо ба кор дида бегоҳ шудани рӯзро мо ҳам надонистем. хайр боки нест. онҳоро тасаллу дод ёдгор. моҳтоб шаб аст. акнун таноби роҳ ба сӯи деҳ мекашем. пагоҳи рӯзи дигар баъди адои намози бомдод ёдгору Зубайд назди нова омаданд. ёдгор новаро тарошида тамом кард. ба ҳавсалаи Том лесака ҳам зад. хуб ин он тарафашро аз назар тадқиқу таҳқиқ гузаронд. ба қавли устозҳо ягон ҷурму гурме надошт. нова аз ин чӯб новаи бисёр хубе баромад. хусандиашро изҳор дошт ёдгор. ин гуна нова барои осёб як ҷони зинда аст. оби ҷӯйбор сараввал андаруни нова васеъ ҷорӣ мешавад. рафта рафта танг шуда ба чархи осёб мерезад. ба ибораи халқ осёбро бозӣ медаронад. арчаи хуб будааст, ба гуфти ёдгор розӣ шуд Зубайд. ҳанӯз дар росту подории арча фаҳмидам, ки аз ин дарахт новаи хуб мебарояд. фикрашро идома дод ёдгор. ака ба ин мардум ки на аҷдоду авлодамон мешаваду на хешу таборамон чӣ қадар хизмат кунем меарзад. фикрашро баён дошт Зубайд. бубинед ки бе ягон миннат мисли манзили хоб ва нону обамон дода истоданд. аввал аз худованди азза ва ҷалла шукргузор бояд буд, ҷавобаш дод ёдгор. пас он аз инсонҳо. худованд дар роҳи фирорамон ки ҷоеро надидаву маконеро намедонистем, ба чӣ қадар инсонҳои хуб рӯбарӯямон овард. бо хурдани авваламон бо Шамсиддин бои ҳотамҳисол ин худ як фолинек буд. дидӣ ки ӯ барои меҳмонони худиву бегона дастархонашро аз он тараф истад, ҷонашро нисор мекунад. Норимбои лақайро бигӯ. Ба авлоду аҷдодамон ягон алоқамандӣ ва мансубияте надошт, вале падарвор қабуламон кард. дар манзилаш ҷойамон сохт. ҳурмату иззатамонро ба ҷо меовард. магар ин раҳмати худованди мутаол нест? ҳамин тавр аз така гуфтаҳои амакабачаро тасдиқ намуд Зубайд. ҳама кор аз даргоҳи Худои азза ва ҷалла илқом мегирад. додарам Зубайд одами боақл пеш аз ҳама бояд илм биталабад. инсони олӣ, машҳури диёр ва одами боэътибор мешавад. касбу ҳунарро ҳам ба одам Худо ҳадия месозад. валекин ҳамон шахсе ки аз касбу ҳунараш бурд мекунад ва баракат меёбад, ки атои Парвардигорро хор накунад, онро сайқал диҳад, ана дар ҳамон сурат одами ҳунарманд дар ягон ҷо хор намешавад. худованд мададу дастгириашон мекунад. ин суханон ҳам аз ҷониби Зубайд тасдиқи худро ёфтанд. пас аз намози шом ва тановули таом ёдгор ба Кенҷа рӯ гуфт: кенҷабой, мо новаро мувофиқи таб тарошидем. акнун аз пайи чарх ва санги осёб шуданамон дар кор аст. майлаш устод, ҷавоб дод Кенҷа. пагоҳ боз ҳамон чор бача. мардро ба ихтиёратон медиҳам. чӣ гина гирифта рафта аз бедҳои дараи шаҳдуд чархворӣ тайёр мекунем. он ҷо бед бисёр аст, ҳисоб надорад. ба суҳбат ҳамроҳ шуд аҳли масҷид. пас масъалаи чархи осёб гӯё ки ҳал шуд, гуфт ёдгор. акнун масъалаи дарёфти санги осёбро ҳал кардан зарур аст.
устои муҳтарам сангои осёбе ки ҳаст ба осёби нав ҳамон кор намеоянд пурсид кенҷабои. Не кенҷабои он баландие ки ҷӯйборро бурдем, ин новаеро ки сохтем ба қӯқаи он тоб намеорад, гандумро орд намекунад, агар кунд ҳам он ярма мебарояд. қатъиян ҷавоб дод ёдгор. Пас чӣ хел санг дар кор аст? Боз пурсид кенҷа.